хусаи иди Масленитсаро биёростанд ва ҳар тавонманде ки ин иди славяниҳои қадими ҷанубро ба фарҳанги худ марбут медонист, дар Сафеддара ҷамъ омаданд. раҳбарияти Сафеддара ба мо пешниҳод карданд ки Масленитса дар ин марказ баргузор шавад. мо гуфтем чаро на. бачаҳоро аз донишгоҳи славянии шаҳри Душанбе даъват кардем ки ҳоло озмунҳоро баргузор мекунанд, месароянд ва мерақсанд. ба назари ман ҳаяҷоновар аст. Масленитса яке аз ҷашнҳои маҳбуби мардуми Русия аст ки акнун дар Тоҷикистон ҳам таҷлил мешавад. онро ҷашни хатми зимистон ва оғози баҳор меноманд. одатан дар маркази майдони таҷлили он хусаеро меороянд ва блинчик, як нав хӯрдание ки рамзи Масленитса аст, тановул мешавад. блинчик бо ранг ва сохти худ офтобро мемонад ки арҷ ба ин манбаи рӯшноӣ ва гармист. абдуқайюм, сарошпази Сафеддара, имрӯз серкор аст, чунки муҳимтарин вазифа бар дӯши ӯст. ӯ ба ҳозирин блинчик мепазад. раҳбарияти Сафеддара хостанд ҳузури худро дар ин ҷашн возеҳтар кунанд. барои меҳмонон то охири маросим блинчик пазанд. Сегодня 1000 уже раздали. Планируем после обеда. 1000 донаро аллакай тақсим кардем. Мехоҳем боз 1000 донаи дигар бо кофе ва шарбати гарм ройгон тақсим кунем. миёни меҳмонон чеҳраҳои машҳур дар Тоҷикистон ҳам буданд ва ба назар мерасид ки блинчикҳои пухтаи ошпази тоҷик барои онҳо хуш омадааст. то инҷо омадам блинчик хӯрдам ва ҳоло ҳам инҷо хӯрдам ва ба ин амали худ идома хоҳам дод. ба шумо ҳам тавсия медиҳам. бар тибқи русуми Масленитса хусаеро бояд бисӯзонанд ва гирди он рақсу таронасароӣ намоянд. одатан ба ин хуса либосҳои кӯҳна ва дарида мепӯшонанд. онро ки ба намои одам аст, чун рамзи сардиву зимистон оташ мезананд. ин ҷашнест ки мардумро ба ваҳдат меорад. тобиши сиёсӣ надорад. як ҷашни хуби гусели зимистон аст. аз рӯи замон ва сабаби таҷлил шабоҳате ҳам ба иди наврӯзи мардуми шарқ дорад. дар ҳарду ҳам оташ яке аз рамзҳост ва ҳарду ҳам таҷлили омадани баҳор аст. дипломатҳои рус бар инанд ки ҷуз ин боз чизҳои дигар аст ки мардуми Тоҷикистон дар таҷлили ин ҷашн муштарак мебинанд. муҳоҷирони тоҷик дар Русия зиёданд. ман фикр мекунам ин рӯзро онҳо низ таҷлил доранд. бо гузашти айём мебинем ки Масленитса дар Тоҷикистон ҳам ба як маросими густурда табдил меёбад.